манушер сафарзода ҳастам, саромӯзгори кафедраи адабиёти тоҷик ва журналистикаи донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ. хуб, шоҳнома яке аз асарҳои бузургтарини ҷаҳонӣ ба шумор меравад. донишмандони доно даҳсолаҳо пеш натиҷагирӣ карданд, ки шоҳнома саршор аз илмҳои ақлӣ ва шаръӣ мебошад. агар кас аз ҳунари ақлу қиёс бебаҳра набошад ва рӯзгоре ба мутолиа гузаронида бошад, ба ҳангоми хондани ин байт яке нест ҷуз довари кирдигор, ки ӯро на анбозу на ҷуфту на ёр, дар меёбад, ки ин маънӣ ба ҳамон каломи илоҳист, ки қул ҳуа аллоҳу аҳад аллоҳу самад лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаҳу куфуван аҳад, яъне ҷаҳон аз ҷуфт афзоиш бигирад. аз ин рӯй ҳар киро ҷуфте офарид ва танҳо ӯст, ки на ҷуфту на ёру на анбоз надорад.